чӣ бояд кард, чӣ бояд шумо кунен с цели ҳадафи конечни роҳи ҳал ёки чӣ шумо аз ҳамин кор интизорен? баъд моро гуфтанд ки мақсадам хеле як блоге ҳастай лангарӣ гуфтам. ҳамо дамо мебуроем гуфтанд меоянд чизат мекунанд. бо ҳамез ман ҳам шогирда навистам ки мақсад ҳамо акаи Сем Шарипов бугумода бобуроя ки уже полный финансовый нол шидестем. 14 та операция дар чанд қадар муддат? ҳама салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. Дар видеои имрӯза онеро шумо мехостем бинен намебинен, но ҳамин рӯз оно сабт мешава, яъне ки дар ин байн чӣ рух додестай? Корое ки видеои бо Билол шидагӣ, бо раиси диаспора шидагӣ, видеое ки лангулӣ кардагӣ, ҳамаиро албатта ки шумо ответка аз тарафи ман интизорем, бале. Лекин ҳамаи сабт мешава ҳамин замон. Но якум видео мебуроя, видеои инеме ки дидестен и хайрия барои чӣ хотир ки одновременно ҳамаи ҳамин дар як вақтанд. Ман доз нависондестан одаме ки слишком баъд ман хиёл мекунам ки айлангулида важнитара ин биё аввал ира мо мекунем дар ҳамиҷа, и видеои хайрия мерава, баъд конфликта, барое ки дар ҳолати мо агар ихе кунем айлангули ягон кам фарқият намекунем, барои чӣ хотир ки дар хидди лангулӣ дар каналшон видеоро партофтагиян, мара навистагиян ки биги бира ҳамин одама видео ки вақте ки ман у одамам мепурсам, оказывается ки и одам дар лангулӣ муроҷиат кардагия ва лангулӣ накардааша. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба кулли мардуми ғариб. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки вақт надора. Имрӯз мехеза против Сем Шарипов видео мекунад. Ва як одаме ки ман бародаро кӯтоҳ дар иҷа гап мезанам, бисёр гап намезанам. Аиҷа бо видео мекунам, отдельне видео да баъд нисбати гап мезанем. Ҳамин қадарша гуфтанем ки ато ҳамон одаме ки мӯи сар чапагардон кардагӣ, қадди тану туш намуд қатъӣ шуморо фикр намекунӣ ки беақл бошен ба намуди зоҳиритон. Лекин шумо чӣ кор кардестен? Дама ҷанг эълон кардан вабше дар кор нест ягон одамда. Вигднаам нест. Ва ман дар ин бора гап мезанам ки шумо ҷанг эълон кардестен бо ма ё ин ки не, ё ин ки чӣ хел кардестен ва чӣ бояд кард. Ва мефаҳмонам ҳоло ман шумода да дигар видео мешавад, дар ин видео намешавад. Мефаҳмонам шумода ки шумо чӣ хел хитона через лангулӣ шарманда кардестен. Ба дасти хитона дар лангулӣ пешка кардагиен. Албатта ки ман голоса дар тироӣ кардам отдельно хидда, но ҳозир бо дар видео мегум. Дар ин видео не, видеои бародари беморай отдельно видео да. Мефаҳмонам па полочкам ки ты хидат чӣ хел хита пешка кардааст ки ин лангулӣ одаме буд як бор история конфликти моро бинен, одаме буд либои кораш ман мекардам, гап намезад. Аввали конфликта гуфтагия ман мерам вообще адами корбори худам мешам, ютуба бас мекунам. Чӣ ба ин одаме ки қадар рӯз хаб буд имрӯз хестай гап задестай? Барои он хотире ки шумо хӯрок доденша, шумо пеш кашиденша. Ва ин одам хиёл кардагия ки ба ин хӯрокаш аллакай уже тамом хирсан шуда ки мара меҷиқа. Но не, ҳар дутон фреб хӯрдем. Ва тира ман намедонам тира чӣ намерасид ки хести ин кора кардӣ, канали ӯ буромадӣ, но дар ин бора отдельно гап мезанем. Ва бародаро дар ҳар як видеои хайрия апрос кардагӣ будем дар Telegram канал ки агар розӣ бошен реклама мемонем, но аз суми реклама хайр мекунем дар одамое ки ниёзманданд. Агар розӣ набошен не. И опрос дар Telegram канали ма аст. Ссилкаи Telegram канал дар якум комментария закрепи шудагия. Будроем бибинен, бо метавонен опрос мақсад кунен, зид бошен зид, тарафдор бошен тарафдор. Ҳар як одаме ки метавона кӯмак карда одамеро ки мо дар бораш гап мезанем кӯмак кунен. ҳар як одаме ки вообще наметавона кӯмак карда, всё равно шумо агар ки аз хизматрасониҳое ки мо реклама мекунем истифода бурда бошен, агар всё равно мо аз суми ҳамин рекламаҳо ҳам хайр мекунем дар одамо. Мақсад ин кор дурӯғ нест, ира ман вот реални гуфтестам, ниёзманд худаш шунавидестай ва ма переводаш мекунем, че карое мекунем. Мақсад ин кор реалне, ранги лангулишон ай ниёзмандо сум намегирем, бороишон мекунем. Так что бародаро видеоро оғоз мекунем ва пеш аз оғоз кардан аз чӣ намуд рекламаҳо мо метавонем ки сарф кунем дар проектҳои хайриявӣ. Парвоз авиа. И бародар тафтиши ҳуҷҷат. Агар шумо дар ғарбӣ қарор доред, раиси бригадири сайдоро ки шумо 3 рӯз ҷавоб наметад, бирем ба мошин границаро бигзарем биен. Чума ки? Пас занг бизанем ба рақамҳои компания Парвоз авиа. Регистратсия, гузаштани граница ба мошини майда, ба самолёт. Шуморо ба ҳамон нархи мошин ба самолёт билет бигирад, туда обратно бирем граница Қазоқистона бигзарем биен. А чё, так можно было, что ли? Ва билетҳои арзон ба тамоми ҷаҳон. ва инчунин ҳамон нафаре ки шумо мехоҳед ба тамоми дунё билетҳои арзонтарин дастрас кунед, ҳамин рақамҳода муроҷиат кардан бигиред. Нафаре ки шумо айноми канали Сем Шарипов сухан мекунед, шумо да скидка отдельно мешава, фарқ надора. Шаваи рӯзаи 24 соат тоқат накардам. Чума ки?
шифоҳиҷома ба муносибати моҳи шарифи рамазон, массаж, фитабочка, ҳиҷома бепул ва болои ида ба 10900 рубли дига метавонед 10 лавозимоти диниро ба даст биёрӣ. Аз ҷойнамози оддиву кожни саркарда ба тасбеҳи оддиву электрониву китоби қуръон ҳамихел 10 лавозимот истифода барен. Ва оғоз мекунем бародаро барномаро. Камтар система ютуба алиш кунем корошуна, штобе ки тарзи хунхри блогеро гум шава. Ҳамхел не? имкон мешава ҳамин байни гапзанӣ мондаё ки охириш таё ки ягон ҷошта як ҳамун палатаи бемор равӣ. бале мешава буне ки ҳозир вай реаниматсион ҳоз ягон ҷо чӣ мерем основной гапоташ то гап зада битони гап мезанем, баъд як палаташ мере нишон метиҳем. Хоб хоб беҳтарин. ҷома ёфтем. Так, салом алейкум бародаро, як бори дигар мо пешаи бародар салом алейк кардем. Бародарҷон метавонӣ қатъи тамошобино салом алейк кунӣ, барое ки ҳозир худ дар видеои маро тамошо кардагӣ бошӣ, бари экрани ма даӣ, тамошобино дидестаянта. Салом алейкум хита метавонӣ бирасонӣ, хита муаррифӣ кунӣ ва кӯтоҳ мушкилира. Баъд бо дар бораш баъд ман подробно мепурсам. ма Фарҳод, мушкили мо ҳозир ҳамихеле дани момент ҳамин 56 рӯз шудестай. бародари ман дар ҳамин шаҳри Самара больницаи клиника СамГМУ қарор дорад. ман хидмам где-то 20 рӯз мешава ай Москва хестам омадам барои нигоҳубин кардан, барое ки дар постоянни 24 часа уход дар кора. рости гап ман худам дар Москва кор мекардам, ёрдам кара метонистам боша. ҳозир ягон кас кор надора, на ӯ кор кардистам, не ман кор кардистам. баъд мора гуфтан ки мақсад ҳамихеле як блогер ҳастай лангарӣ гуфтан. ҳамо дамо мебуроем гуфтан, меоян чизат мекунан, камерат мекунан. ман гуфтам не, дар кор нестам. гуфтам иншолло, гуфтам ҳозир ҳамин камтарак дига монда, мақсад ба соғ саломат меша, ба ҳамин раҳ намерем, ҳеҷ касам ғам наметем. баъд яке дидам ки вазъият вообще везеб рафтистай. инами рӯзкатӣ ҳозир обши 16 оператсия гузарондагия. баъд обратно гуфтам хайр майли, гуфтам ҳамо кияй блогер лангарӣ гуфтан, касе гуфтан биёя ки ӯ ҳамо худаш акай лангарӣ уже отказ кард, гуфтак уже мо дар Москва қарор дорем, дига рафта наметонем. баъд ҳамин бо шумо да биромадам, гуфтан ки ҳамин шахс метавонад да ёрдам кунад. ҳоз мо палати платни да будем, аз сабабе ки уже финансиви уже зури мо нарасидеста, палати обшида овардагиам. а так палатаи обшида ин бемора қапидан дар кор нест, барое ки баданаш шикамаш ҳуям бигӣ мешавад. инҷа 100 кас дуробуро мекунад. чӣ беморӣ дорад? ба чӣ хотир шикамаш ҳуяд? короче ҳамаш сар мешава, ай дандон геной мегира. дандон аҳамият наметаҳад, стоматолог мерава. стоматолог ба ҷое ки дандона бикана, геноя тоза куна, неправильно лечит мекуна. бача тарсондеси ма инами як ҳафтаи охир даже зиёд ҳай ҳамин дандон қатъи ҳамин ба зарби доруюм. ҳоз ман чӣ бешид ҳамура гуфтаистам. баъд дандонаш ки геной мегира, қиртақ да мерава. ба зарби намиюм. худо шифо тияша. баъд герой уже вай геной қиртақ мегзара. бале қиртақ да мегзара, ай қиртақ уже полни шикам да мерава. ихлиш ки документ ягон чӣ надора, метарса рафтанда ки мақсад бо депортатсиям накунам гуфта. як дандон тасаввур кунем бародаро. бале ана баъд ами ходнада уже ҳами зардова уже тамоми бадана чӣ мекуна, шикоф мекуна. ай пӯст уже зардова худаш мебурӯяд. срочно мегиран меоран ша ҳами больницаи Самара клиника СамГМУ ки уже духтуро мебинан, вай мешава. мақсад мефаҳманд ки уже сами тяжёлый человек мо мешавада. ҳамихе иҷаша оператсия мекунанд, иҷаша ҳамихе геной айса зада ҳамихели буромада рафтаста. яъне последни 2 рӯз мешава, озир 2 оператсия дига. обши уже ма худам ҳисоб гум кардам, ё 16 ё 17 та оператсия шудагия. заключенияша рӯзи сешанбе гирифта будам, ҳамон рӯз 14 та оператсия хӯрда буда. 14 та оператсия дар чанд қадар муддат? дар мобайни инами обши бигем дар ҳамин больница где-то 56 ё 57 рӯза. грубо говоря 2 моҳ да? бале.
И каждый, грубо говоря, друспас. И основной хози медунин чеши дестай. И хаму сосуда кафе дестай. Кровотечение внутрь нишест, хаму хун брома дестай. Я мерам операция мекнам, иша ором мекнам, бо мебини ки айстиш зада кафе да брома дестай. Бародаро ма рости гап дорум, бародара видеоша рои кардаган, не ки видео да чего акн нисбати одам ихе гуфтан хуб нестан, не ки ман реалша мегум да чего ҳамихе даҳшатовара видео ки 100%-ира YouTube маҳкам мекунам. Ман дар Telegram канал мемонам, ссилкаша дар поёни видео. Ва ҳозир баъди суҳбати мо бародар мерава палата бо ҳам як видео қатъи хе нишон медиҳад. Хе видео связка дига хеле. А оне ки роӣ кардагиян реально страшняй ва шумо просто хеле ором нигоҳ карда наметонед. Ором нигоҳ карда наметонед. Ҳозир ман дар ёрдамчӣ роӣ кардак, пеша бо бародар суҳбат карданда реально нигоҳ карда намешава вая. Будуроин хитон дар Telegram бибинед. Бад брат, хоб гӯш кесам. Хоб ози ҳамихели ака дидестем ки иҷа нашидеста. Хачхе бугун барбер ё қа худи нағз надорам. Мақсадира ягон ҷои дига, ягон давлати дига ҳеҷ нашава гуфтеста буданд ки мақсад ози Ташкентам шули читка деста. Анабад бо як тай дига сабабаш бо як чиз дига ҳаста ки мақсадира ҷумондаам намешава ай ҷуш. ҳозир биё дар бораи ҳолатош пеша дар бораи ҳолат гап зан. Мо гап мезанем пештар мақсад видео дуроз шаги набоша на масъалаи финансовиша ки основной мақсади видеои мо барои финансовия, правильно? хоб биё масъалаи финансовиша гап мезанем, чӣ қадар дар кора, чӣ хел кардан дар кора, чӣ кора штоби тамошобинои будагӣ тамошо кунанд, баъд далша ба обсуждат мекунем. Ҳамин финансовиш чӣ хел? ҳозир ҳамин 15 ё 16 та операция хӯрдак. И худаш ягон документ надоштак, патент ягон чи абсолютно надоштак. Баъд мо духтур кардем, гапзанон кардем, як ҷураш гражданство дора ба номи документҳои ҳаму ховар. хто медона ин чизо опасне. Мақсад мо ҷураша розӣ кардем, духтура розӣ кардем ки ҳамаи бемора қабул кунад. И так агар бигем ҳар як операция и 30,000 рубле места, не ки ҳозир ҳар якташта 15 рубле гирифтем, чи донистем да 15,000 рубле. Палатаи платни давтем. Ҳар рӯз мо 1900 буд. До касархона мерафтем да, мақсад ман нигоҳш мекардам, лишни одам намедромад. ҳозир як палатаи обшида гузарондагиам мо ки дар як палата 6 касе, 4 та дигар бемору бо маву акам. Общий расходи рӯзонатон беғарзаи операция мақсад ҳамаи ҳаррӯза не толка барои палата, то ҳамаша совокупности ҷамъбаст общий чанд сум мерава ҳар рӯз расход? Ака нигоҳ ҳозир ки реаниматсиони дар яка оператсиони нами 2 рӯз аусу возиш дровардестиям. Вақте ки палата мегзара, ҳамихели и ба вена питанияш через вена мегзара фақат. Питанияш номаш кабивен центральния 7,500 рубле. 1,5 рӯз да мебарад. Чак мечака места фақат. 7,500 да 1,5 рӯз, грубо говоря 5,000 да як рӯз. Агар як рӯзиша ҳисоб кунем. И просто питанияша ҳозир бо беғарзаи суми палата. Бале. Ба шумо ира киҷо оварда вай кардаистед, дар ҳоле ки шумо ҳарз кор намекунед? Ака ман Москвада гуфтам ки ман кор мекардам, худоя шукр ман кор мекардам. Инҷа пеш да ҳамсараш буди, бо 3 кӯдаки майда дора. Занаш нигоҳш мекард. Баъд ман Москвада худам кор мекардам, мақсад метонистам, возможности доштам. Баъд аз кӯдакошам то қамонда, занаш ҳамон кӯдакора нигоҳ дорад. Ту додараш мешавӣ ё ки акаш? Ман додари равноиш мешавам. хоб дани момент сума шумо як ҷо меёбед харасходори калона? ҳозир дани момент ҳамин дар Инстаграм рости гап ҳамун шиносо, ҷуро, ҳамсоё ҳамхели история кардан ҳамин 2 рӯз мешавад. Вақте ки уже полни бесум монде. ҳамихе майдачуда иш 1000 рубле, иш 2000 рубле, ҳамихе ҳозир пакриват кардан муратонем ҳозир овардан бо ҳамезма ҳам шогирда навистам ки мақсад ҳамо акаи Эсем Шарифа бугумода боброя ки уже полни финансови нол шидестем. Бигирем бародаро, ман мемонам карта як условие ки дар канали ман ҳастай, чӣ картае мемонам через ман нест, прямой дахиди ниёзмандоай чӣ хел картае брат, хай ба ман роӣ мекунӣ, ман мемонам
номери картара, рақами телефоне ки да ҳаму пайвастае ҳамура ва дар номи кияе. Мемонам бародаро максимал ҳар як касе ки метавонен кӯмак кунен ва ҳамчунин худи ма аз рекламаи видео бо худи ма кӯмак мекунам ки бародар мисол дар пешам нигоҳ дора ягон ҷои дурӯғиш нест, роиш мекунем чака роӣ мекунем ша. Мақсади гап ки ҳар як кас чӣ қадаре ки метавонем роӣ кунем, меган зара ҳамаи мо наметавонем ки мақсад расходи погзали чанира, но силаи мо дар оне ки мо бисёрием. Ҳама чӣ қадаре ки метавонад, чӣ қадаре натонисти худ ҳамира лайк мон просто поделиться ки мумкин да як одаме роӣ кунӣ ки вай бутона. Ҳамиам хайр мешавад. Хуб раҷон. Хеле ҳазор бор худоро шукр. Ки ами Рамазон да мақсад алҳамдулиллоҳ гуфти ҳамон гапо ки бемора нигоҳ кардистам ям як бениҳоят савобай, тим боле акаи хидмай. Як гап брат, хитон медонен намедонен ҳамира мисол на дани момент и чӣ хеле агар дар зиндагиам бугӯи выживание меган, ҳозир шумо ҳамун состоянира қабидестин, мақсад расходи шумо да питаниш рафтестай, неки гап да чие ки натиҷа шумо чира интизорен, чӣ мешавад баъд, чӣ бояд кард, чӣ бояд шумо кунен с цели ҳадафи конечни роҳи ҳал ё ки чӣ шумо аями кор интизорен? ма якмаши ма ба умедам ки иншоаллоҳ бародари ман ба по мехеза, но духтуро нашоти ягон хел гарантия надодестиян, мақсад ба умед нашем, неки мо худои худмон ба умедем иншоаллоҳ ки ами якай ма ба по мехеза. Ба чӣ хотир ё хел прогнози безеб метан? Чия чӣ кадом вируси бемаъния чӣ хая мисол мегирем гной. Ма заключенияша роид мекунам ки ҳамо касе ки тамошо мекунад ҳамаш навистагия чанд оператсия хӯрдагия, диагнозиш чия, вақти овардан кадом сабаб да буд, мумкин бовар кунам баъд бифаҳмам, мумкин шок да бимона ҳам одаме ки ҳам чиза мехонад шок да мемона ки ин марда чӣ оператсияра вардоштад. То ҳозир ҳами хел мо ҳам заключенияша Тоҷикистон да духтуро да роӣ кардем, духтуро даже да ҳайрат да шокам ки чӣ ин мардак ин оператсияра вардошт, тим боле шон ин наркос я на чизе хто медонем ки як ай ҳама бо чизи карах мекардагия. Баъд гуфтан ки мумкин аст сабабе ки дилиш бақуввата барои ҳамин арақ хӯри хеле чиз нест барои ҳамин заключенияшда диагноз да мақсад ҳамин обшиҳоз ям беморӣ ҳар диагноз мемонанд. Чӣ мондагиян диагноз? Диагноз якая боро ҳамон ма гуфтаистам ки мепартом нами диагноз перитонит, язва кишечник, язва желудок, язва нами ҳама чӯ узве ба дард оварад рӯзгор дигар узвҳоро намонад қарор шидагия. Карочи иш дар иш печида рафтагия. Ма фаҳмидам. Да. хам бародаро касе мақсад моҳи шарифи Рамазон касе чанд қай ки метавона ягон маҷбур нест касе зури касе чанд сумеда мераса ай барои худованд агар ёрдам кунам мақсад худованд ай мо ҳам барнагарда худованд барбигарда чанд карата худованд худаш деста ки ами мо тури нуждата дорем ами вайда ами финансиви проблема да кӯмаки молиявӣ да. бале бардори ин ҳолати реалния и бе ягон вайша мешава ҳолатое ки як одам муроҷиат мекунад мега камара видео ки мегӯи чӣ проблемае мега шоти интернетӣ надорум и хелиёша ман хафаам шаванд мақсад удалит мекунам ва дар канали ма чӣ хел мебинем видеои хариям бро агар слишком ё ки ягон жёсткии бада ё ки ягон ҳолатое ҳаста ки без выход неположениёе барои ҳам хотир максимално дастгирӣ кунем бародаро чанд қадаре ки метавонен. Ва дар байни гап бародар вақте ки ма гап табаридам гуфтам дар бораи финансови гап мезанем дар ҳамҷо гуфтӣ ки ҷои дига бурдан да ният дорен. Мақсад бисёри одамо гуфтанд ки Ташкент ҳамон Ташкента бисёри ба таъриф кардистанд, не ки бо ман гуфтаистам ки мақсад дар ин момент ҳозира ҷумонда намешавад. Барои чӣ? Барои ки ба худ сасуда мекафад кровотечение внутренне мешавад. Агар дар ҳамин ҳолат духтур дар болои сараш набоша уже тамоми
то полный чӣ мешавад, ҳам видеош ҳаст, чихе ки кровотечение мешавад, духтур меояд, даже айрагаш хун намеброяд. Машмо да партум, агашмо телеграм да партум, одамо худшон мебинам. Ҳам кровотечение чихе мешавад, бениҳоят страшния, шок намеғалт одама худам вақте ки ҳам хеле шид, шок нашидагиам. Худам да ба зур омадагиам. Анак мо ҳами ба умед дем ки иншоалло ҳами камтар намчихе бугум, камтар ба худаш меояд ки мо ҳами онҷо барем, ҳеҷ нашава, ира мақсад ватанро егирем ки хеш табор ябор бинаша. дар ҳоле ки шумо ҷумондаш натонем ва чӣ хел гуфти худат ки куҷои дига чӣ мекунӣ? ҳамора гуфтестам ки ҳам хеле худам умед дорем ки камтар ба худаш бихезад. беҳтар шавад ки хатяби шумо биҷумонед шақалан. бале ки ватан ҳеҷ нашавад, қалан ватан ҳоиш кунем ки ҳами худаш соҳу саломат ҳами шток сознания бдаишта ватанда бираса, ҳеҷ табор модар бинаша. аллоҳ кӯмак кунад, аллоҳ шифо диҳад. агар имкон боша бураҷон, ба охири барнома да як палата равӣ, як нишон диҳем. агар ягон чӣ гуфтанӣ боша бугӯ, барое ки дар ду гап зана метавонӣ. ҳолати мин хеле айбаронаро худованд имрӯза дастсари ягон кас наёрад, даже дастсари душмани ҷонид дар шаҳри ғариб, мақсад таи акатай тамом, дигар касе нестай ки ёрдам кунад. бениҳоят вазбинам. шаями рӯзеш мешавад ки мегӯй тамом соф кардем, дигар наметавонам истода бехобӣ, не ки бо дарноми худоҷонам худованд қувва метамон бо нигоҳуш мекунам. инҷа ози ман ҳамо палаташ медаромам, ҳамо ҷое ки ховай ҳамҷоро нишон метавонам. уҷада гап зада наметавонам ки чанд кас ховай. хуб нишон доди буд кардӣ, ман ҳеҷ намегӯям, ба ихтиёри худат метавонӣ бикушӣ. چی میگم؟ خیلی جای خوش از خالیه خودش در رینیماسیونی آخر عمر نمی بگونی و دا اپراسیا خورد رینیماسیا так зарондан шабо. او دور رفتن ممکن است؟ نه ما بو رفتیم طرف مثلا که یکم بو گاب بوشه بو گاب زنیم. نه مقصد جایی که بردگیان شه اونجا نمیتونی نشانش دهی؟ نه یکم کس ممکن است در رینیماسیونی در اومدن نمیمونن. خوددارشی خود مادری خود کسی باشی ممکن است. خب باردارو خیلی اینجا من خیال کردم که پالاتای خودش ده هست که اینجا اشتباه ماشید نه که ما ویدیوهای شکی هست اونو شاید حتما فراموش نکنید تلگرام پارتون ببینید و حالتش وزمینه که در реанимация аз Аллоҳ умедворем ва умедворем ки шумо сабаб мешин, мо сабаб мешем, ҳама каса сарҷамона ҳаракат мекунем ки бародарам кӯмак кунем ки дар положение ҳастае ки мехоҳад кӯмак кардан, но и ҷимида ҳам наметавонад. боз як одам мегӯянд ки як ҳаст одамое ки мисол ниёзманда кӯмак талаб мекунанд, метавонанд бираванд кор кунанд, мисол проблемаи худшонро ҳал кунанд. ай бародар ну бояд беста, охир 24 соат бояд хатӣ беста. агар бирава кор кунад, ну бо
қатъӣ бо ки места мақсад и положение ҳастае ки безвыходни ман мегум ку мегум бародаро ҳамои дама муроҷиат кунед ки безвыходни положение дигар роҳ надорем. Ина ҳамеро меган. Инами хеле положениеро меган ки дигар роҳ надорӣ, намедонӣ чӣ кор кунам. Инамияй. Безвыходиш ина ҳамия. Ина например касе ки мега ака безвыходиш чия мана нишон медиҳад, инами видеоро тамошо кунед. Инамира безвыходни меган. Аллоҳ кӯмак кунад брат. хай бародаро, ман фикр мекунам ки брат ҳам гапота буд кардӣ, ҷамъбастиш мекунем. Ман аз пушти монтаж мешам. хоб ака, раҳмат. худованд шумо рӯзӣ бошад. Саломат бошӣ. Чӣ чизё ҳаста данё карта, видеоҳои барои телеграм, чӣ чизе ҳаста ҳамаша дар ҳамин личкаи ман роӣ кун. Хоб, аз паси кор мешем. Панот ба худо, Аллоҳ кӯмак кунад. Хоб. ҳамада хай бародаро фикр дар комментария бинависен. видеоҳои нава интизор шавен.